зилзилаи маргбори рӯзи якшанбе ки тибқи омори маъмурияти толибони афғонистон ҳаёти беш аз 2400 нафарро аз байн бурдааст, мардуми гӯшаҳои мухталифи оламро низ такон дод. имрӯз вақте нест ки ба шарҳҳои сиёсӣ бипардозем. мо имрӯз ҳамагӣ бояд дар ҳамбастагӣ бо мардуми Афғонистон бошем. мо хуб дарк мекунем ки чӣ мушкилоте ба сари мардуми Афғонистон омадааст. дарк мекунем вақте мехоҳем бо мардуми Афғонистон ҳамкорӣ дошта бошем. феълан ҳамин вақт аст. сафирони кишварҳои хориҷии муқими Душанбе аз ҷумла сафирони Бритониё ва намояндаҳои сафорати Русия ба маросими тасаллият ба сафоратхонаи Афғонистон омада буданд. Хуршед Вализода, корманди Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании Тоҷикистон, дар китоби тасаллият навиштае кард: фикр мекунам ки бо дастури ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ҳамеша омода аст ба давлатҳои ҳамсоя кӯмак барасонад. дар як пурсиши сарироҳӣ Радиои Озодӣ ба сокинони Душанбе савол дод ки оё онҳо омода ҳастанд ки ба кишвари ҳамсоя кӯмак расонанд. ба фикри ман бале, Тоҷикистон омода аст, барои ки мо якумуш ҳамсарҳад ҳастем, дуюмуш ки як бародар ҳастем. чубане имконият дорад. мо ҳам дар ҳамин пойтахти Тоҷикистон зиндагонӣ мекунем. ай дастмон омадагӣ ҷамъ карда мо ҳам равон мекунем. мо ин нията дорем. вазорати умури хориҷии Тоҷикистон субҳи имрӯз дар изҳороте навиштааст ки дар ин лаҳзаҳои фоҷиабор Тоҷикистон бо мардуми Афғонистон ғамшарику ҳамдард аст.